ҳаминак парастҳо имсола ба нуқтаи охирини худ расид. Рақобати беш аз як ҳафтаинаи тамоми театрҳои касбии мамлакат дар толори театри опера ва балети ба номи Садрдин Айнӣ натиҷагирӣ шуд ва беҳтарин коргардону беҳтарин ҳунарманд, беҳтарин нақшофару беҳтарин драматург, хулоса тамоми беҳтаринҳо аз рӯи натиҷаҳои сабқат муайян гаштаву мукофотонида шуданд. Ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насирдинзода парастуро василаи асосии дарёфти чеҳраҳои нави ҳунарманд, рушд додани драматургияи миллӣ, ба саҳна омадани намоишномаҳои наву ҳирфаӣ маънидод кард ва таъкид дошт ки ба ҳамин васила ҳунару истеъдоди воқеӣ қадрдонӣ карда мешавад. ин як парастуе буд ки дидор дидан, бо ҳам будан, ваҳдат шудан, пазмон шудан ва ман аз он хурсанд ҳастам ки ҷавонҳо хеле пешрав шуданд, асарҳои нав ба саҳна монданд дар бисёр театрҳо ва спектаклҳое ки онҳо баромад мекунанд, нақшҳое ки онҳо меофаранд. ман аз ҳамин парасту хурсандиам дар он аст ки акнун бо дили пур гуфта метавонам ки давомдиҳандаи мо имрӯз маълум шуда истоданд. қобил ба тазаккур аст ки фестивали мазкур бо мақсади рушди драматургияи миллӣ, санъати театрии мамлакат, таҳияи асарҳои баландғояи ватанӣ, баланд бардоштани сатҳи маҳорати касбии коргардонҳо, ҳунармандон, рассомон, бастакорон доир гардида дар фестивал озмун 18 театри касбии ҷумҳурӣ иштирок карданд ва беҳтарин намоишномаҳое ки тӯли солҳои 2021-2022 рӯи саҳна омаданд ба мухлисони санъати театрӣ ва ҳайати ҳакамон пешниҳод карда шуд. Дар доираи фестивали мазкур ҳамчунин 2 ҳамоиш бо иштироки мунаққидон ва театршиносон доир карда шуд. таи 30 сол аст ки дар тамоми фестивалҳои ҷумҳурӣ, яъне фестивалҳои парасту, яъне ки иштирок кардам ва ин сола фестивал дар ҳақиқат ҳам аз фестивалҳои якчанд сол пеш буда фарқият мекунад. Дар ин фестивал яъне тамоми ҳунармандон, тамоми театрҳои касбии ҷумҳуриямон як бо тайёрии ҷиддӣ омаданд ва намоишномаҳои хубро яъне ки пешкаш карданд. пас аз сухаронии масъулин маросими ҷоизасупорӣ ба иштирокчиёни тадбири мазкур баргузор гардид. Дар доираи ин маросим театрҳои касбии мамлакат барои иштироки фаъолона бо унвонҳои фахрӣ ва сипоснома ву ифтихорнома қадрдонӣ гаштанд. Тибқи низомнома пас аз баҳогузории ҳакамон аз рӯи номинатсияҳои ороиши беҳтарини саҳна, беҳтарин асари камеравӣ, беҳтарин нақши эпизодӣ, беҳтарин нақши лухтак, беҳтарин асари тарихӣ, беҳтарин кори коргардонӣ ва беҳтарин намоишномаҳои театрӣ муайян гаштаву мукофотонида шуданд. ҳамин тариқ аз рӯи номинатсияи беҳтарин намоишнома театри академии драмавӣ ба номи Абулқосим Ловутӣ сазовори ҷои аввал, театри мусиқии мазакавии шаҳри Бохтар ҷои дуюм ва театри мусиқии мазакавӣ ба номи Моёншо Назаршоеви шаҳри Хорух ҷои сеюмро сазовор гардиданд. Шоҳҷоиза имсолаи парасту 2023-ро театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский бо намоишномаи Мастер ва Маргарита дарёфт кард. خیلی زیاد انتظار شدیم و امروز این جایزه دست تئاتر ماست و با تمام تیمی تئاتر مایکوفسکی مبارک باشد میگم. ارزندن و این هنرمندایی که در تئاتر مایکوفسکی کار و فعالیت میکنن آنها ارزندن و به آنها گرفتن این شاه جایزه امکان ناپذیر بود. ба ҳамин шакл сабқати имсолаи театрҳои касбӣ ба анҷом расид ва заҳмату талоши аҳли ҳунар дар ин доира қадрдонӣ гаштанд. Бояд гуфт ки фестивалозмуни ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ парасту 2023 анъанавӣ буда дар 2 сол як маротиба доир мегардад. Дар он театрҳои касбии тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ иштирок менамоянд.